дуруд бинандаи азиз, муҳоҷирати корӣ ба Қазоқистон пас аз ҳодисаи Крокус Сити Ҳолл ва шадид шудани сиёсати Русия дар самти муҳоҷират, вазъи муҳоҷирон душвор гардид. Давоми соли 2024 80 000 муҳоҷир иҷборан тарки Русия карданд. 260 000 нафари дигар иҷозаи вуруд надоранд. дар чунин шароит муҳоҷирони меҳнатии тоҷик паноҳгоҳ ё самтҳои нави муҳоҷират меҷӯянд, ки яке аз онҳо ин Қазоқистон аст. низоми муҳоҷират дар Қазоқистон чӣ гуна аст ва муҳоҷирони тоҷик ин ҷо чӣ кор мекунанд? шарҳ медиҳем. бештари муҳоҷирони тоҷик ки ба Русия тариқи роҳҳои заминӣ мераванд ва маъмулан ҳангоми сафар хоки Қазоқистонро убур мекунанд, аз маҳдудияту қоидаҳои нав танҳо пас аз расидан ба сарҳади Русия огоҳ мешаванд. дар чунин ҳолатҳо онҳо ду интихоб доранд: ё дубора маблағ харҷ карда дасти холӣ ба ватан баргарданд, ё дар макоми нави муҳоҷират, яъне Қазоқистон, бахти худро санҷанд. шумораи зиёди муҳоҷирони корӣ роҳи дуюмро интихоб мекунанд. далели ин оморҳоянд. тибқи иттилои Созмони ҷаҳонии муҳоҷират, танҳо дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ миқдори шаҳрвандони хориҷӣ ба Қазоқистон воридшаванда нисбат ба охири соли гузашта 18% афзудааст. давоми чанд вақти охир шумораи муҳоҷирон аз Узбекистон ва Қирғизистон зиёд шудааст. дар Қазоқистон миқдори шаҳрвандони Тоҷикистон 7%, Қирғизистон 27% ва Узбекистон 42% бештар шудааст. ҳамчунин дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ дар Қазоқистон якбора шумораи қайдҳои муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ то зиёда аз 210 000 нафар зиёд шудааст, ки ин нисбат ба охири соли гузашта 108% бештар аст. аммо низоми қонунигардонии муҳоҷират дар Қазоқистон аз Русия фарқ мекунад. масалан, дар Қазоқистон патент лозим нест. барои расман кор кардан иҷозатномаи махсус аз акимат ё ҳукуматҳои маҳаллӣ ва ё қайди муваққатӣ кифоя аст. аммо ин низом таъсирбахш набуда, ҳоло аксари муҳоҷирони меҳнатӣ дар соҳаи сохтмон, кишоварзӣ ва хизматрасонӣ ғайриқонунӣ фаъолият доранд. ба гуфтаи худи муҳоҷирон, тоҷикон дар Қазоқистон асосан дар сохтмон ва бозорҳо кор мекунанд. ҳарчанд ки кор дар бозор душвортар аст, чун дар ин сам рақобат зиёд аст. ба гуфтаи Азам Муқимов, як муҳоҷири тоҷик, ки аллакай 3 сол боз дар Қазоқистон кор мекунад, маош дар ин ҷо то дараҷаи Русия баланд нест, тақрибан 30% камтар аст. аз ин рӯ аксари муҳоҷирон имкони ҳамроҳ овардани оилаҳояшонро надоранд. аммо сокинон ва ҳатто кормандони ҳифзи ҳуқуқ нисбат ба хориҷиён хайрхоҳанд, бо эҳтиром муроҷиат мекунанд ва умуман муносибати нек доранд. аз ин рӯ бештари муҳоҷирон аз будубошашон дар ин ҷо қаноатманданд, вале нақшаи дар ин ҷо мондаанро надоранд. аксарият интизори ором шудани вазъ дар Русияанд ё роҳҳои дигари муҳоҷиратро меҷӯянд, мегӯяд Азам. яъне Русия ҳамоно масири асосии муҳоҷирати шаҳрвандони тоҷик боқӣ мемонад ва Қазоқистон барои онҳо танҳо як истгоҳ аст ба қавле ва ё паноҳгоҳи муваққатист. дар ҳамин ҳол коршиносони масоили муҳоҷират ба он назаранд, ки вазъи тоҷикон дар Қазоқистон нисбат ба ҳамсояҳо узбекону қирғизҳо бадтар аст ва нисбаташон то ҷое эҳтиёткоранд. ба гуфтаи Дарена Ҷунусова, таҳқиқгари масоили муҳоҷират ва демографии ҷамъияти қазоқии Пейперлаб, яке аз сабабҳои чунин рафтор ҳодисаи Крокус Сити Ҳолл ва далели дар он даст доштани тоҷикон бошад, сабаби дигар сатҳи донишу тахассуснокии худи тоҷикон аст. намояндагони Қирғизистон ва Узбекистон дар фарқ аз тоҷикон ба ин кишвар бо омодагии касбӣ ва донистани забони русӣ ё қазоқӣ меоянд, чун онҳоро дар кишварашон омода мекунанд. ҳамчунин ҳуқуқҳои муҳоҷирони узбеку қирғиз ҳимоя мешавад. тоҷикон бошанд дар ин самт аксаран заминаву такягоҳ надоранд, қайд мекунад коршинос. коршиносон ба он назаранд, ки имрӯз дар ҳоле ки Тоҷикистон аз муҳоҷирату муҳоҷирон вобастагӣ дорад, бояд заминаи таълимиву ҳуқуқиро дар ин самт устувор гардонд, то шаҳрвандонаш дар бозори меҳнати ҷаҳонӣ рақобатпазир бошанд. ба саҳифаҳои муобуна шавед, то аз далелҳои воқеӣ огоҳ ва аз дасткориву дурӯғпароканиҳо эмин бошед. бароятон муваффақият ва комёбӣ мехоҳем. то суҳбати дигар.